дар синни 3 то 7 солагӣ кӯдакон аз давраи навраси комил ба давраи томактабӣ ва оғози таълимӣ мегузаранд. Дар ин давра ҷаҳонбинии онҳо зуд васеъ гашта нутқу тафаккур рушд мекунад ва аллакай аломатҳои аввалини хислату рафтори шахсияшон падидор мегардад. Кӯдаки 5 сола метавонад бениҳоят кунҷков бошад ва пай дар пай саволҳои чаро диҳад, дар ҳоле ки кӯдаки 7 сола аллакай худро бача бузург ҳис мекунад ва ба мактаб қадам мемонад. ҳамзамон бозиҳо ва афсонаҳо ҳанӯз қисми бузурги дунёи онҳоро ташкил медиҳанд. синни 3-7 солагӣ давраи пурэнержӣ ва аз лиҳози равонӣ ҳассос аст. кӯдакон дар ин давра бо дигарон дӯстӣ мекунанд, қоидаҳои оддии ахлоқиро меомӯзанд ва ба муҳити беруна бештар ҷалб мешаванд. тарбияи бесаброна ва фаъолона дар ин син бо дар назар дошти ҳам суннатҳои хуби тоҷикӣ ва ҳам таҷрибаҳои беҳтарини ҷаҳонӣ барои ташаккули шахсияти солим нақши калон мебозад. акнун ба шарҳи маслиҳатҳо мегузарем. шуруъ кардани кӯдак ба боғча як қадами бузург дар ҳаёти ҳам кӯдак ва ҳам падару модар аст. агар шумо қарор диҳед ки кӯдакатонро ба боғча диҳед, муҳим аст ки ӯро пешакӣ омода кунед, то гузариш барои ҳарду тараф ҳамвортар сурат гирад. аввалин чизе ки бояд дарк намоед, боғча аз хона фарқ дорад. он ҷо тартибу қоидаҳои худро дорад. мураббӣ бо чандин кӯдак сару кор дорад ва кӯдаки шумо бояд баъзе мустақилиятҳоро соҳиб шавад. масалан, хуб аст ки то ба боғча рафтан кӯдак аллакай ба ҳоҷатхона рафтанро мустақилона донад, тавонад курпаи худро бипӯшонад. ин малакаҳо ба ӯ кӯмак мекунанд ки дар муҳити даста худро гум накунад. пеш аз рӯзи аввал кӯдакро ба боғчаи ояндааш як-ду бор ҳамроҳ баред. муҳити боғчаро нишон диҳед. майдончаи бозӣ, синфхонаҳо, катҳои хоб, шояд имкони вохӯрдан бо мураббӣ ва чанд кӯдак бошад. ин хуб аст. дар бораи боғча бо шавқу завқ гап занед. он ҷо бо бисёр бачаҳо бозӣ мекунӣ, суруд ёд мегирӣ. албатта кӯдак аввал шояд дилтанг шавад. аз шумо ҷудо шудан барояш осон нест. рӯзи аввал кӯшиш кунед чанд соат бештар намонад, масалан то вақти хоб. баъд рӯз аз рӯз таърифашро зиёд кунед то одат кунад. рӯзе ки ӯро ба боғча мебаред, худи шумо низ кӯшиш кунед ором ва мусбат бошед. кӯдак эҳсос мекунад агар шумо изтироб доред. бо табассум хайрбод гӯед, ҳатто агар дилатон фишор хӯрад ҳам. агар фарзанди шумо боғча наравад, ҷойи ташвиши ҷиддӣ нест, вале бояд кӯшиш кунед ки ин камбудро бо роҳҳои дигар ҷуброн кунед. масалан, ӯро ба майдончаҳои бозии кӯдакон бибаред, бо ҳамсояҳою хешовандони ҳамсину сол вақт гузаронад, то малакаҳои иҷтимоӣ ва одоби гурӯҳӣ бигирад. ҳамчунин дар хона бо ӯ кор кунед, расм кашед, ҳарфҳо ва рақамҳои оддиро омӯзед, китобчаҳоро хонед. боғча омода кардани бачаро ба мактаб осон мекунад, вале албатта меҳру тарбияи хонагӣ ҳам метавонад ҳамин рисолатро иҷро кунад. кӯдаки шумо ба боғча меравад ё дар хона мемонад? агар ба боғча меравад, чӣ гуна ӯро одат кунонидед? агар не, чӣ корҳоро дар хона мекунед ки ҷойи боғчаро гирад? шарҳи худро дар комментария ирсол намоед. сарпарасти барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. Мешавад бисанд